Camry 3 солш 2012 Дубай. Мошин як сол ҳуҷҷат дора. Ози ҳам анҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем бародаро. Хоб барош электро кожный салон. Дар электропакет, мультирул, коробкаш автомат, старт-стоп, хоб кондиционер кор мекунад, а? Лукам дора, обогрев сидений. Объёми мотораш 2.5, бензин газу бензин. Бензини холӣ? Газу бензина. Касои дар маъқул мешаванд, номероя кара мемонем, занг мезанем, хайбо барои шуморо пурратар маълумот мета. Чанд сум гуфти ака нақша? 120 ҳам номро ҳамон мешава? Хоб 007 11 17 71. Мерседес Б класс бачо, солаш 2007 ай вагон. Объёми мотораш 2, бензини холӣ. Ҳуҷҷат дора яка? Ҳуҷҷат дора? Чанд сум дар растамошкаш кардӣ? 15000. 2007 15000 сомон дар растамош кашидагия. Я номер аналог мегирад, тамом. Киҷоай бад Германия ё ки? Япония. Япония. Салон шаг мегирем бачо, салон шаг тамошо кунед. Хоб чордар электро. Мультирул, коробка автомат, кондиционерш хоида кор мекунад, автопилот. Панҷои нишастуро яъне хафоам мегирем, бинен B170. Задни камераам кор мекунад. Чанд сум гуфте сайра балака? 75 000 бо муомила дора. Ира наовардиш ё ки? 16 рӯз. Хоб номери телефон табуа камонем? 902 902 12 12 16 00. Хоб занг мезанем, яка барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳад. Астраҷи Караван солаш 99. Мошин як сол ҳуҷҷат дора. 1.6 простой моторш. Балонош он хабар нест. Об дута электро бай, коробкаш, да дари пешаш электро, коробка механикай. Боз як хафошро мегирем, бинем. Бензини холӣ ака? Хеле хуб мотор ғам намета. Чанд сум гуфте сайр ака? 43 та. Номро телефон табуа камонем? 900 05 72 35. Вале масъалаи кузов соза уха? Чилу чанд нарх шав гуфти ака? 43 000 бо муомила дора. Опел Караван бародаро хоҳиш карги буданд, солаш 98 май марамат. Тамошо мекунем, касои да маъқул мешавад, занг мезанем, барои шуморо пурратар хоб маълумот метаҳам. 5 моҳ мошин ҳуҷҷат дорад. Чӣ хеле ака масъалаи кузов? Тоза я мошин хезаги. Стеклоподъемник. Хоб дута электро, коробка механика, 168 000 пробег дора. Кондиционер кор мекунад? Объёми моторш 1.6 простой, газа бензин. Чанд сум чака? Ба кавои ном поворотник дора, авай 98, 38 мегин савдо мешавад. Хуб, номро телефон табуга камоне? 93 458 0257. Хуб, ман номро кара мемонам, занг мезанем барои шуморо бо пурратар маълумот метам. Крайслер бачо солуш 2007. Хуб, объёми моторш 2.7 бензини холиай. Мошин 12-13 литр расход дора. Уҷа дора кайонха? Хоб, 4 моҳ уҷатош ҳоз як салоншам мегирам, салонша як тамошо кунем. Хоб, барош электро. Она 171 ҳазор пробег дора, коробкаш автоматай. Хоб, кондиционераш қоидавӣ кор мекунад. Хуб, чанд сум яка нархаш? 70 ҳа? Ҳам номрои пеш ҳамон мешавад? Номрои пеша. Хуб, 70 ҳазор бо муомила дора, номеро кара мемонем, занг мезанем барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳад. Чанда? 902 ҳа? 932 81 81. Хуб, занг мезанем бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Бо арзонам мешавад. Астраҷи Караван солуш 98. Объёми мотор 1.6 простой, газа бензин. Бо мошин тонировка кардагиай, уҷа тонировкаи 4 моҳ дига мондагиай. Чӣ хел акам масъалаи кузов чӣ хел? Задаги, пӯшидаги, мӯшидаги надорам. Надорам. Бо салон шак мегирем, салон тамошо кунем. Хоб, дута электро, коробкаш механика аст. Шеф, ами чира? Тонировка амира чанд сум шид? Тонировкаш давомаш кунан агар 3700 сум дига мешавад. Агар хелхел айнол бикунӣ? Айнол 4000 чанд 400 сум. Қариб 4.5 ҳазор мешавад. Хуб, чанд сум ака нархи? Мешидагиш 46 ҳазор там метавонад. 46 ҳазор бо муомила дору хам харидор танқини пайдо шавад. Хуб, номеро телефон табуга камонем? 918 918 33 33 44 44 35. Хуб, занг мезанем ака бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтондин ҳолати мошина. Opel Vectra солуш 97. Объёми мотор 1.6 16 газа бензина. Чӣ хел ака баъд ҳам масъалаи кузови мошин чӣ хел аст? Нормально. Ҳеҷ задаги, пӯсидаги. Ягон чӣ надорам. 100%. Кашишаш чӣ хел мошин чара? Шиш соза. Мотор расход надора? Не, не. Меган ҳам 1.6 16 ҳам мета чӣ хел? 1.6 16 моторша чӣ карага, та чӣ карага. Намезанад, да? Ҳуҷҷатош чанд хай гуфти ака? Ҳуҷҷатош охири моҳ. Ҳамун бега мошина набур ва олиш танкида махан кас. Даро шави кака. Ривог намегирад ама. Ҳеҷ моз гай мега. Ол мошини мо намега. Коробка механикаи кондиционер надора? Кондиционер дора. Кор мекунад? Не, не, кор намекунад. Кондиционер кор намекунад. Ҷода гаштага яка? Шанбеда. Шаҳрда мошин гаштага. Чанд сум ба нархаш? 33 та ҷои муомилаш ҳаст. Бо савдоам мешавад. Алиш намешавад ё ки ҳамин? Алиш мебинем. Дора хеле вариант ё ки ҳамин? Агар хаҷибе ки нормални боша, алиш мешавад. Болои сумаш бите ё ки ӯ мета? Мебинем састаин мошина мебинем. Ира 33 та гуфтестай? 33 та ҷои муомила. Номро телефон табу акамоне. 900 900 936 936 226 226. Хоб занг мезанен яка барои шумо рабу пурратар маълумот метавам. Опел Хэтчбек солош 97. Объеми мотор 1.6 бензини, холия газ аги нест. Аксолуҷат ҳам дорад. Чашкиш соза якан ира? Овоз як салон шама гирам бачаҳо, салон шабинем, дарош ручной буда. Хоб 310 пробег дора, коробкаш механика, монитор, кондиционерш луг надора, вақти кондиционер дорам, кор намекунад. Чанд сум гуфти яка нақша? 40 та. Номро телефон табуга камоне. 970 93 970 0075 0075. Хуб занг мезанем, бо яка барои шуморо пурратар маълумот метавам. Хай бо ин ахтондиен ҳолати мошина.